О, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ту рафтан биги занак? Ҳозир ман дайра бод мекунам, қафот меом. Е бача сози саломатиёт хуба, тинҷи, аҳволот хуба, ҳама на? Раҳмат, раҳмат. И чӣ гапа, ҳамин бегаҳ кӯдако давидан вағовиқ када омадан. И акай Саъди даст як қурбақа оварда, як қурбақа. И чӣ чӣ мекунӣ қурбақара? Ку мара бифаҳмон? Ин як қисси дур дуроза. Охай чӣ хай ҳамин қиссара ку як кам таракша мада нақл ку чӣ гапа тинҷи? Бо меган дар болои шифонерат монда қурбақара. Биём мавзури дига ку ака. Е хай ку гап за, мо бегуна нестем ту да ку охе бача. Ҳамин рости гап ака. Хай. Ҳамин отам гуфт ки ягон арӯз дорӣ, ягон духтар мегарӣ ки бигирем битем та зан битем та. Хай. Ма гуфтам не, арӯз парӯз надорум. Ба гуфт ҳоли без гум миём. Рафт як камонғулук ай ку. Камонғулук овард, даришди тир бон, гуфт бизан. Гуфт вақте ки задӣ, ҳамин тир куҷое рафт зад, ай ҳамуҷи зан метем та. Ай ҳамун қишлоқ ё ки ай ягон ҳамун район. Е не, зур ку охи ку. Анака гӯш ку. Ба ҳамин тир мондем ҷуро, ҳамин кишидем, хам задем. Хайр рафт тир, ба ҳамин айдими тир рафтем. Рафтем як қишлоқ дуздай. Рафтем дар ҳамин қишлоқ ай ку. Ҳамин бех як қишлоқ дем, як хеле кули калон. Хай. Ҳамуҷида қурбақа дар ҳамин пой қурбақа зада, хуши қурбақа рафта. Ба отам гуфт ки ҳамин қурбақаро метем та. Ба гирифтан додам ман. Ба гирифтем овардем хона, болои шифонерда мондем. Дига зиқ ҳамин хона шиштагем ки яке қурбақа гап дад омад. Гуфт мардакҷон зиқ нашав, гуфт ай пешонӣ меям мӯчака, гуфт ман духтари хушрӯ мешавам. Ба ай пешониш мачак накади охи ҳамин қурбақа духтари хушрӯ шава. Там беақли чи яка? Барои чӣ? Охи духтари хушрӯ пурай, қурбақи гавмездигӣ нестай. Ана ёраки сабзила, э дилбари бекила, ой сабиё ба пеши ма касела била, лабои бала славони ту бусавича. Ишташид, алият дига мехӯра. Қадди расоя дорӣ, э духтари лабшакар, ба чашмакҳои хуморӣ карди маро дар бада. Накш, накш, ишташид. Илтимос телефон талакш, вале ман тия суруди зур мехонам. Ай тархор омадум, ай тархор омадум, фархор мерам ҷоло, қати рухшон омадум, куло мерам ҷоло, қати ёр омадум. Ишам наши, алозматдаята, вай мехӯрам, халқи мехӯрам. Ҳарчи ки бо ин рӯзам ҳамун дугона та наёварди қатӣ. Як бор тоқа медидем та. Ҳамин меоя мешина, бовар ки ҳам қира мехӯра ки гов боро мехӯрам ресторанда. Бо ҳамин вай қарздор шудум. Хай хиду қана мехӯри ҳарчи. Ҳамин саҳарӣ гуфт ки бо ҳамин пеш паренет бар мара гуфт. Ҳамин ҳарчи тида ошиқ нашида боша бо, а? Ки? Ҳамин дугонам. Хай ки медонам, мо ҳам бачаи безеб нестем, симпатичнем. Хай хай аки бародар одамо мистат мекунанд қати мо свидание мекунанд. Ҷон. Ҳамин шодичаи ҳофиз нест? Ҳа? Ранги ҳавояю монандаю ҳавай боша. Мумкин ҳамияй. Э ҳамуае рост мегӣ. Э ҳо гуфтам ку ҳамияй. И мардак боре ку ма ганда мухлиси ҳамиём. Биё бурем ай пеш як қатиш суҳбат кунем, як сурат бигирем. Биё рафтем. И и мардак ака и биё бурем рафти рафти пеш ру. Ман аз моҳу ситора ба қалби пур. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Ака сози тинҷи. Худо сози ака тинҷи. Ҳамояи. Як ҷуҳба зангт мезанам. Хай май, май. Сози тинҷи ака. Ассалому алайкум. Саломат бошед. Е мардак борем. Ассалому алайкум анда. Чӣ сози? Саломат. Худо сози ака. Е акай гуфтум акай шодича. Е мардак борем, ман орзу доштам хатид як бор салом кунам, сурат бигирам. Мара ҳама орзуро катим сурат бигирам. Е саломат бошед. Корозур. Сози анда тинҷи. Аввало соза? Э ҳамин худо э мардак боре овози зур дорда, ширин доре. Овоз ма худо дода якам. Ман ҳар сар ҳамин ширакҳои гарм мехӯрам ки овозам хушрӯ хушрӯ шавад. Саломат бошед. Хит ака шодича меган ки хе барзаго буз бале яка. Хай ака шукронаи шекедеме. Шекеше. Шек чи чи ака шекедеме шукронаи дари мардум. А, шукронаи дари мардум. Ай туё ай худо дода. Ай мо худо дода яка. Мехӯрем мехӯрем буз бала шудем. Хай меша. Дига зур коро соза. Оли амину. Як касам зиста. Алло. Ассалому алайкум. Акаҷон, охи ман шуморо гуфтам 1000 сим дига монда метим тон акаҷон. Фақат сабр ки камтарат. Хоб, майлаш ака. Хоб, саломат бошед. Дига созака. Ака вақта намегирам, ки буд занг зад ака? Ҳамин як одамай 1000 сум қарзон ҳавая пурсидестай. Қарзора? Хай одам меше хеле, ҳама ҳами хеле данима мен. Кора зур дига. Саломатӣ зур. Ҳама сада, ҳама тенҷа. Ака ҳами хита интернет мебинам, ҳофизита мебинам, роси гап. Ҳами вақте ки авз мегирӣ ку овоз ширин да ака. Хай ака мура худо дода ака. Овоз ака. Овоз хай ширин шаби ока. Дилам ака реш реш мара. Ҳами одами овоз мара гӯши кайф мекунам. Одами ошиқ мекшида ака. Мардак бура ака вақте ки мехоне ҳами сурудои ошиқӣ мехони ку ошиқора дилошон реш реш реш. Ҳоли як минут ака. Алло. Ва алайкум салом. Волиам надодай. Е бача ма ҳамо қурбона гуфтам ки 5000 бурда битията. Е аями корош намодай қурбонда. Гӯш ка акаҷон, ҳозир ман қурбона занг мезанам, бурда мерасонам. 5000 мебарам метията. Хуб, майлаш ака. Ака шодиша и ки буд? И ака шодиша бахшиш вақта гирифтед. И кия бу? Ака ям як 1000 дига буд, ҳавая 5000 қарзо буд, ҳавая бурда бития гуфтам, ҳавая занг зада. Е хай чӣ гап не, хе ҳолато меша. Ака, ҳамин мо ба як хулоса омадем ки як сурат бигирем хатид ака бахшиш. Ардак бура ҳамин интернет хушру мекунед. Туяра зур обод мекунед. Як минут ака, боз занг задам, як минут. Саломат бош. Алло. Чӣ Ассалому алайкум. Э ака, ҳамун пули кондиционери ман худа бурда метим. Ака камтарак сабр кун, ҳамин кондиционери мети, охи дам ба дам занг мезанӣ. Ҳамин гуфтем ки бурда метем то ака. Хоб майлаш ака, майлаш. Ман кор кардистам, хай. Э ака зинда бошӣ. И кия бо занг задан та? Э ака гӯш кун, иш ҳамин як кондиционер гирифтем барои хона. Ака тобистона ку ҳам хона гарма, ака мегӯяд кондиционер бигӯм, ҳамай барои қарз пурсидеса. Барои қарз? О, барои қарз ҳамай бурда бутим ака, бахшиш. Хеле ҳолато мешаву накем рости гап ака. Ҳамин гап байни химон ака мардак боре. Ҳамин хидата ака ай мухлисота қарздорот бисёр буда. Ассалому алайкум янгаҷон. Созе назе янгаҷон, саломатон созе. Коротон хуб, бачаҳо созан. И ҷураи мо Дилшод ку? Дилшод? Дилшод нестай? Неста? Чӣ хел янга шав мара занг зад, мо маслиҳат кардем ки соати 8 дар таги дом ҷамъ мешем, ки шашлихӯрӣ мерем. Ина соат 10 шуда худи янга мегӯяд ки Дилшод нест. Ман чӣ хел бифаҳмам? Охи нестай, гуфтум нестай Дилшод. Ҳамин Дилшод ай даври донишҷӯи мо фақат хобрӯ буданд, 24 соат хоб мерафтанд. Ҳар дафъа меомадӣ хоб хоб. Ҳавай ба фикрам дурӯғ мегардам, дурӯғ. Як рӯз ба ҳамин хонашон расидем. Мошенник! Кидачи! Ту ки зани ма ку? Ма ай куҷо медонам зани ту ку? Ту дина шав кати мо чӣ маслиҳат карда будӣ? Чӣ маслиҳат карда? Чӣ маслиҳат карда будӣ? О шав занг задӣ, бачаҳо кати суҳбат кардем, конференсия кардем ки саҳар соати 8 саҳар таги доми тида ҷамъ мешем, ку шашлихӯрӣ мерем. Ина соат 10 саҳар шуда ту фархас карда хоҳӣ. Ту чӣ одамро ахмақ кардастӣ? Бачаҳо дар таги дом ҷамъ шидаги? Ҳо. Тамом, тамом. Бира, бира, бачаҳоро бугӯ, тамом кор хушш бачаҳоро бугӯ, бира, будам. Бирам бачаҳоро гум ждат куне, ҳоз Дилшод меоя? Не, бира бачаҳоро бугӯ ки ма хов мерам.